ассалому алайкум ҳамватанони азиз, имрӯз дар бораи бемории протрузия суҳбат хоҳем кард. Чунки имрӯз саволҳо аз тарафи шаҳрвандон бисёр мешавад ки протрузия чист, аз куҷо пайдо мешавад, табобатшаванда аст ё ин ки не. ҳангоми бардоштани борҳои вазнин фишор ба мурраҳо зиёд мешавад. Мурраҳои болоӣ мурраҳои поёниро зер мекунад. Дар ин ҳолат протрузия ба амал меояд. шахсияте ба ин беморӣ протрузия гирифтор буда чунин аломатҳоро дар бадан эҳсос мекунад. Дард дар чолбанди миён ба монанди сӯзанзанӣ, ҳангоми хаму рост шудан дардҳои зиёд дар миён, беқувватшавии пойҳо ва сустшавии мушакҳо ба назар мерасад. шахсоне ки ба ин беморӣ гирифторанд, ин беморӣ табобатшаванда аст. агар сари вақт табобат шавад, шуморо ба маркази барқароркунии сутунмуҳра даъват менамоем. орзуи мо саломатии миллат аст.